салом дӯстон, дар ниҳояти кор Месси дар дастаи нави худ Интер Майами дебют мекунад. Мо ба ин рӯз расидем. Лео аввалин бозии худро дар сафи дастаи кишвари Амрико шаби 22 ба 23 июл доир мекунад. Бозии якум бар муқобили дастаи Круз Асул хоҳад буд. Мо кӯшиш мекунем ки дар оянда аз ҳаёти беҳтарин бозингари ҷаҳон шуморо ҳам бохабар кунем. Як лайк қиматбои худро гузоред. Мо ба пешниҳоди хабарҳои муҳим оғоз мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. То ин дам Месси дар истироҳати меҳнатӣ қарор дошт. Бозингари аргентиниро мухлисони даста зиёд интизор буданд. Ҳатто дар маросими пешвози ӯ обу ҳаво бар муқобили ба майдон омадани ӯ шуд. Борони сахт дар Майами оғоз ёфт. Мухлисон маҷбур шуданд ки пеш аз 30 дақиқа мунтазир бошанд то иқлими мусоид барои баромадани Месси ба майдон фароҳам расад. Дар ниҳоят чунин фурсат шуд. Месси ба майдон омад. Дар маросими пешвозии ӯ мухлисони дастаи Интер Майами қарор доштанд. Шумораи мухлисони омада албатта рекордҳоро дигар нахоҳад кард, вале ҳама аз дидани Месси хушбахт буданд. Дар он тарафи уқёнус футбол он қадар нуфузе ки Аврупо дорад мушоҳида карда намешавад. Дар Инстаграм метавон роликҳои зиёдеро пайдо кард ки дар онҳо одамони оддии Майамиро мепурсанд: Месси ба дастаи Интер Майами омад, шумо аз ин хурсанд ҳастед? Қисми зиёд дар ҷавоб ки будани Мессиро мепурсиданд. Онҳо намедонанд ки Месси кист. Албатта онҳое ҳам пайдо шуданд ки аз омадани Лео хушҳол буданд ва ҳамаи дастовардҳои ӯро як бар як мегуфтанд. Барои мо нашинохтани Месси ҳолати аҷиб менамояд, вале дар он тарафи уқёнус зиндагӣ маҷрои дигар дорад. Аз ин рӯ онҳое ки Мессиро намешиносанд ва ҳатто намедонанд ки чунин футболбоз вуҷуд дорад, онҳоро мебахшем. Он ҷо футболро ҳатто футбол намегӯянд, он ҷо сокер аст. Бозии якуми Месси дар MLS бо дастаи Круз Асул бо вақти мо хеле дер оғоз мешавад, ҳатто метавон гуфт ки хеле барвақт. Агар дар Москва бошед, пас бозии якуми Мессиро соати 3 шаб метавонед тамошо кунед. Бо вақти Тоҷикистон ин рақобат соати 5 саҳар баргузор мешавад. Бозии якуми Мессиро интизор мешавед ва тамошо мекунед ё хеле дер оғоз мешавад? Ба ҳар сурат баробар ба Месси дигар дар Амрико дигар ҳеҷ кас нест. Ӯ дар ҳамин сину сол ҳам дар он ҷо аз ҳама беҳтар хоҳад буд. Тавре Руни мегӯяд, ба Месси дар Амрико дурахшидан хеле осон хоҳад буд ва ин ягона мушкили ӯ мешавад. Риёд Маҳрезам ба кишвари Арабистони Саудӣ меравад. Гузариши футболбози Алҷазоирӣ ба мамлакати арабӣ хеле наздик аст. Ӯ бояд ба дастаи Ал-Аҳлӣ гузариш кунад. Дар он ҷо аз ситораҳои тобон Эдуард Менди ва Роберто Фирмино қарор доранд. Пеш аз Маҳрез дастаи Ал-Аҳлӣ онҳоро ба сафи худ ҷалб карду расман аз омаданашон хабар дод. Айни замон Ал-Аҳлӣ ҷиддӣ ба масъалаи трансфери Риёд Маҳрез машғул аст. Тибқи хабарҳо аз сарчашмаҳои боэътимод байни дастаи Ал-Аҳлӣ ва Риёд Маҳрез аллакай ҳамаи гапҳо пухтаанд. Бозингари Алҷазоирӣ дар дастаи Ал-Аҳлӣ дар як сол 30 миллион евро кор хоҳад кард. Ба дастаи Манчестер Сити бошад барои гузариши футболбози африқоӣ 35 миллион евро пардохт карда мешавад. Рӯзҳои наздик Маҳрез аз муоинаи тиббӣ гузашта дастаҳои Ман Сити ва Ал-Аҳлӣ ҳамаи ҳуҷҷатҳоро барои трансфери ӯ омода мекунанд. Аз масъалаҳои ҷиддӣ танҳо муоинаи тиббӣ мондааст, он тарафаш фақат коғазу коғазбозӣ. Ба карьераи ин футболбоз танҳо метавон ҳасад бурд. Қаҳрамони афсонавӣ бо дастаи Лестер, требл бо Манчестер Сити, қаҳрамони дар ҷои миллатҳои Африқо бо мунтахаби Алҷазоир ва бар зами ҳамаи ин Маҳрез ба Арабистон рафта як гала пул кор мекунад. Маҳрез 32 сол дорад. Ӯ метавонист дар Аврупо дар сафи чандин дастаҳои топ чанд соли дигар бемалол бозӣ кунад ва аммо метавон рафтани ӯро аз футболи бузург дарк кард. Ҳамаи ҷоизаҳои лозимаро дорад. Акнун меравад, пули зиёд кор мекунад ва барои даврони пирияш зиндагии олиро фароҳам меорад. Арабҳо Хвича Кварацхелиро ҳам мехаранд, аммо ӯро ба Арабистони Саудӣ намебаранд. Аллакай дарк кардед ки ман дар бораи дастаи Ньюкасл ҳарф зада истодам. Дастаи кишвари Англия ки пулашон аз Арабистон меояд, барои харидории Хвича ба дастаи Наполи пешниҳоди Равғанинро равон кардаанд. Он дар ҳаҷми 95 миллион евро мебошад, аммо неаполитянҳо аз ин пешниҳод даст кашиданд ва онро арзон медонанд. Ньюкасл боз 3 миллиони дигарро зам карда онро ба 98 миллион боло бурд. Қариби 100 миллион евро барои харид кардани футболбози гурҷистонӣ пешниҳод аст, аммо Де Лаурентис мехоҳад боз пули бештар барои харидории Хвича пешниҳод карда шавад. Қаблон президенти Наполи гуфта буд ки Хвича фурӯхта намешавад, аммо мо мегӯем ки дар футбол ҳамаи чиз фурӯхта мешавад.
гап танҳо сари нарх аст. аҷиб ҳамин ки агар ягон псж бо 150 ва ҳатто 200 миллион евро ба дари наполи ояд, магар де лаурентис ҷавоби рад хоҳад гуфт. чунон менамояд ки не, агар пули бештар бошад неаполитянҳо розӣ мешаванд. ҳамин 100 миллион ҳам маблағи калон аст. ньюкасл сандро тоналлиро бо арзиши 55 миллион аз милан харид ва ин хариди дуввуми тим пас аз александр исак буд. се дастаи топи Италия ба Алваро Марата таваҷҷӯҳ доранд. ҳамаи онҳо мехоҳанд бо ин футболбоз кору фаъолият намоянд. инҳо дастаи Ювентус, Интер ва Рома мебошанд. гуфта мешавад ки ҳар се дастаи итолиёвӣ аллакай ба бозингари испанӣ пешниҳоди ҳамкорӣ равон карданд ва бо атрофиёни ӯ дар тамос шуданд. тибқи хабарҳои ахир Марата аз гузариш ба Ювентус аллакай даст кашидааст. Интер пас аз он ки дар масъалаи ҷалби Лукаку ноком гардид, ба Атлетико дархост равон кардааст. нерадзуриҳо омода ҳастанд ки 15 миллион евро барои ҷалби Марата бидиҳанд. Атлетико бошад мехоҳад Маратаро 20 миллион бештар фурӯшад. то ҳол ягон даста чунин миқдор маблағро пешниҳод накардааст. аммо аз ҳама наздик барои ҷалби ин футболбоз дастаи Рома будааст. Дибала ва Маурино ду нафара ин бозингарро бовар бар он кунониданд ки беҳтарин ҷо барои ӯ маҳз пойтахти Италия хоҳад буд. Рома нияти пардохт кардани 22 миллиони талабкардаи Атлетикоро надорад. Римиё мехоҳанд Маратаро ба аренда ба шарти ҳатмии харид ҷалб кунанд. дар ин сурат Римиё танҳо 12 миллион пардохт кардани ҳастанд. Марата дар шаҳри Рим дар як сол 4 миллион евро кор хоҳад кард. 500 000 дигар метавонад ҳамчун бонус ба даст орад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.